ҳамдиёрони азиз салому алайкум. имрӯз 28 июни соли 2024 тобистон, ҳаво қариби 40 градус гарм. мо дарахти чормағз мешонем. ин дарахтои чормағзое ки дар ҳамин халтачаҳо мебинед, ин ҳамон чормағзи хитоӣ буд ки ман аз донааш сабзонидам. ҳамаи наворҳое ки чӣ хел сабзонидам дар пештар наворҳо дар гурӯҳ ҳаст, метавонед тамошо кунед. чӣ хел сабзонидам, дар решадор кардам, чӣ хел дар хок гирифтам, чӣ хел дар халта гирифтам, ҳамаш ҳаст. такроран нишон наметиҳам. мана ана ҳамин ҳамон чормағзҳои хитоӣ мебошад. акнун мо мебинем ки мешинонем ва худо хоҳад мебинем ки ҳамин чормағзи хитоӣ дар чанд сол ба мо ҳосил метад, чӣ хел ҳосил метад. агар ин чормағзи хитоӣ ҳосили нақс диҳад, оста оста чормағзҳои тоҷикистон иваз мешавад. чормағзи ванҷ зур асту 8 сомон аст. ине ки зурам набошад 35 сомон аст. не ин зур нест, не ин зур аст. ин ман шӯхӣ кардам. мебинед зур аст ин чормағз. бачаҳои ванҷ худашон хафа нашуданд, аз ман фаҳмидан, пурсидан, гуфтанд ки ака мо ҳам аз ҳамин чормағз мекунем агар бошад. чунки ба ҳар ҳол ин аз чормағзи ванҷу 5 8 дарвоз ин беҳтар буд. баро ки дар бозор ин 35 сом буд, чормағзи маҳаллӣ 8 сом буд, 10 сом буд, 15 сом буд нағзи нағзаш. он ҷое ки чормағзи пули калон мешавад, он чормағзро бояд мо тарбия кунем. як бародари дигараи ту химияра оварди, гуфта ҷанҷол кард. ханда мегирад да одам то чӣ дараҷа беақл шуданаш дар кор ки ман чормағзро сабз кунаму ту химияи хитоиро оварди инҷо сабзонди, гуфта мана ҷанҷол кард. хай ба ҳар ҳол одамо ҳар намуд мешавад, мо давом метем наворро. мана ин ниҳоли чормағзи хитоӣ ва мо дар 28 июн мешинонем дар боғи ман деҳаи чорбоғӣ, ноҳияи Варзоб. ва мо барои ин чӣ кор кардем? Дар даруни халта инро сабзондем. ин аллака як 3 моҳ ҳам шуд, чормағз ҳамин хел шуда. наворои мана бинед, агар аз моҳи апрел сар кардам ё май сар кардам, намедонам, ман инра сабзонда шаyd 2 моҳа шудин. акнун мегирем дар замин мекучонем. заминро мо кофтем бо чуқури як 40 сантиметр ба 30 сантиметр, 35 гирдаш, дарунаш 40. дарунаша пору рехтем. ана хел поруи сиёҳ, ана хел поруи сиёҳи хок шудагӣ мана бинед. поруе ки намесӯзонад, ам дохилаш пури пору аст. як сатил пору рехтем, як ним сатил рехтем, як ним сатил пору рехтем ана дохилаш. акнун мо халтаро мебурем, тагашро, қисми поинашро ва ам поруро дар дахоли ава решаошо нишон метимам да майлаш. реша то охира омадасан қариб? буромадасан лака. реша биёр инҷо нишон. ава хока парто дадр. хокои нам дорад. ман ин решаи чормағз алакай омадааст. чормағз пури реша аст. акнун мо инро остакак дар даруни ҳам мемонем. анам хел мемонем. акун чок конша халташро мечоконем. акун як худи ману як худи мелик мурод қинтар аст. ба шумо муаррифӣ накардам. мелик мурод як шогирдои ба ақли ман, ҳамин аз ними сухан мефаҳмад шумо чӣ гуфтани ҳастед, чӣ кор кардани ҳастед. ин бисёр бачаи ба дасту панҷа аст. кадоме хоҳад ин пайванд мекунад. ин дилхоккор, ҳама кор дасташ мебиёд. ана ко хокро мерезем. хоки қати пораш каш порудораша каш. хел дар гирдаш мо мерезем хокро. тарафашам каш. ана мо хок рехтему. акнун салафанамонро кашида мегирем. оста ҷумонда. халти салафаниро мо гирифтем. чормағз дар ҷояш истод. алафи бегонаро канда. ана ку бехаш хоки порудорро бо мерезем. хоки порудораш рест. сер пору карда. инҷа акнун ҳаваи рез ба сай. анун камтарак дасти қати сумзан. об мерезем. ҳозир мо об мерезем ва бехаш камтарак сум задем. об арез. як тахминан 2-3 сатил об мерезем. ин як сатил бо баси ин бо мо мерезем.
мана як сатил об рафт оз бо як сатил дига мерезему баъд аз бола аз гирдаш хас мемонем ки дар ин тобистон мо худо хоҳад ани оби қатраги анҷа сурох мекунем оби қатраги мегузаронем акун обамонам нест дар ин адир мо аз об танқиси кашида истодем об надорем хай ба ҳар ҳол меҳнат кардам дар кор обам нест гуфта намешинему ҳама чорабиниҳоро мекунем ки ҳамин чору аз имо сабда об оварде як сатил дига об оварда истодам алафро оз мо мекушаем барои гирдаш мондан ин алафи ҳамин боғ аст нимашарис бас мана мо ду сатил об рехтем ҳозир ин обамшо мешинад аз болош алаф мепартоем аз бола алаф бо пору мерезем бо об мерезем мо як кор мекунем ки чормағзи мо худашро бисёр бисёр бароҳат ҳис кунад мана ин обаш бояд равад мо тоқат мекунем нигоҳ карда мешинем мана мо бо бел алафро задем майда кардем ки ба ҳазур каҳ бурин дар дорони чуқури хуб равад ин фикри мелик аст ман гуфтам ки мелик бисёр бачаи пухта аст фикрҳои нағз мекунад аманам пухта ҳаст дар соҳаи кишоварзӣ анам хеле фикрҳо да ана коли беқинаш махам ко об шишт мана оби гирди чормағз шишт мо бо хас гирдашро маҳкам мекунем ки мо дар тобистон намро қапем чунки дар замини лалми мо нам надорем об надорем оби мо оби талбандагӣ аст ҷаноби олӣ гуфтан ку ба талбанда чӣ метиҳанд харбузаи каҷала мо дам ҳамхе оба металбем ғурур карда об мегирему ҳеҷ оби худомона буроварда наметонем хай худо хоҳад ягон вақт оби худомона мебуроварда гистем дунё ба умед аст худо накушад оба мебурорем ана акун аввалош пору рез боз аввалош пору мерезем ки алафро напардорад вай чӣ мегӯянд шуд шамол напартояд гирдаш анам хел намро меқапад пору намаям худи пору намро меқапад тунукша анам ва нашунамо ин чормағзро ман ба шумо бо доим нишон метиҳам мана ҳамдиёрони азиз бози болош бо алаф мемонем дафъа алафа калонтара монем мешавад алафамон ҷура болош ай ду тарафиш мумкин ҳамин нама қапад мо инро ҳамчун кӯдак тарбия мекунем агар ҳамин кори ман маъқул бошад хай ягончи нависед ягончи гӯед хаку дигар илтимос намекунам хоҳед монед лайк нахоҳед намонед анаку бо аввало ин ҳамин хоки порудора рез хоки порудора чапа кун ҳамдиёрони азиз мо ин чормағзро чунон дар дуруни як наме гирифтем ки дар тобистон ин бароҳат ашунамо меёбад алафоро ҳам аз болош мо хок партохтем ки шамолҳо набардорад ҳозир вай шланга мебардорем дар болошта мемонем шланга бардор болошдамо барои ки оби қатраги монданда баъд шланг нагурезад ҳамдиёрони азиз ин буд як шинондани чормағз худо хоҳад акун ва чормағз калон мешавад мебинем дар чанд солагиаш мебандад чормағзи хитоӣ чӣ хел мешавад ҳамин хел ман як 8-9-10 дона дорам ҳар кадом илтимос кард як 2 дона ёфта дода метавонам ана марҳамат хоҳишмандон як дута дода метавонам тӯҳфа дар паноҳи худо бошед навор маъқул шуда бошад ягон гап занед худо нигаҳбони шумо бошад аз болаш бо об мерезем да об рез камтар дига ин чормағз мо ҳам хишонидем ки гӯё дар ҳамҷо сабзидагӣ буд